фирори як маҳбас аз боздоштгоҳи рақами 1 шаҳри Душанбе. шаҳодати 7 ҷавони тоҷик дар 2 садама дар Русия дар як шабона рӯз. маҳдудиятҳои коронавирус дар Тоҷикистон дубора ҷорӣ шуд. дастаи мунтахаби наврасони то 16-солаи Тоҷикистон дар мусобиқаи байналмилалӣ дар Тошканд мақоми аз ҳама охиринро касб кард. як маҳбус ки аз ҷониби Русия ба мақомоти Тоҷикистон супорида шуда буд, аз боздоштгоҳи рақами 1 шаҳри Душанбе фирор кардааст. дар пейи ин фирор як мақомдори боздоштгоҳ ба ҳабс гирифта шудааст. тибқи иттилои радио Озодӣ, маҳбус Аҳмадбек Саидови 35 сола шаби 18 ба 19 августи имсол гурехтааст. маълум нест маҳбуси фирориро дубора дастгир кардаанд ё не, вале аксҳояшро дар кӯчаву бозорҳои маркази Хатлон насб карда аз сокинон дар борааш мепурсанд. Аҳмадбек Саидов дар оғози моҳи августи имсол дар қатори 12 каси дигар аз Русия ба Тоҷикистон истирдод шуда ба ҳамлаи ғоратгарона ва тасарруфи 86250 сомонӣ дар соли 2007 дар Данғара муттаҳам аст. вай аз ҷамоати тоҷикободи ноҳияи Вахш аст ва ҷустуҷӯ низ асосан дар маҳалли зисташ ва минтақаҳои атрофи он ба роҳ монда шудааст. Изибек Муҳтоҷов, як мақомдори боздоштгоҳи рақами 1 Душанбе, ба иттиҳоми даст доштан дар фирори маҳбус дастгир шудааст. дар хабар гуфта мешавад, таҳқиқ нишон додааст, ки ин маҳбус як рӯз пеш бо телефони Муҳтоҷов бо касе суҳбат кардааст. аз ин рӯ як ҳафта боз дар боздошт аст ва бозпурсӣ мешавад. мақомот расман дар ин бора иттилоъ намедиҳанд. дар натиҷаи як садамаи автомобиле ки шоми дирӯз 28 август дар шаҳри Санкт-Петербурги Русия иттифоқ афтод, 4 ҷавони тоҷик ғурамарг шудаанд. ҳодиса соати 20:11 ба вақти маҳаллӣ дар дохили базаи меваву сабзавоти Софийская авашибаза рух додааст. расонаҳои русӣ иттилоъ доданд, ки ронандаи мошини тамғаи Chevrolet Lanos ҳангоми ҳаракат бо суръати баланд аз уҳдаи идораи мошин набаромада ба як боркаши тамғаи ман бархӯрдааст. ин мошин 5 шаҳрванди Тоҷикистон доштааст. дар натиҷаи садама ронандаи мошин ки 23 сол дошт ва 2 мусофираш ки аз 20 то 21 сол доштанд дар ҷои ҳодиса ҷон бохта, 2 мусофири дигар ҳардуяш 21 соларо бо ҷароҳатҳои зиёд ба бемористон бурдаанд. вазъие ки онҳо миёна ва дуввуми вазнин гуфта мешавад. дертар расонаҳо аз марги нафари чаҳорум низ гузориш доданд. 3 нафар аз фавтидагон зодагони деҳаи Зарнисор, Собиқ Янги Ариқ, ҷамоати ғазантараки ноҳияи Деваштич, Собиқ Ғончӣ буда дар яке аз дуконҳои базаи Софийская ба ҳайси боркаш кор мекарданд. эҳтимол ному насаби сефавтида чунин аст: Худойбердиев Сарвар, соли таваллудаш 1998, Ҳазратқулов Фаррух, соли таваллудаш 2001, Холматов Хушнуд, соли таваллудаш 2002. ҳамчунин Каримҷон Ёров, ҳомии ҳуқуқи муҳоҷирон, дар саҳифаи фейсбукиаш хабар дод, ки дар 925 километрии шоҳроҳи М5 дар наздикиҳои шаҳри Сизрани Русия 4 шаҳрванди Тоҷикистон ба садама дучор шуданд. расонаҳои Русия иттилоъ доданд, ки садама дар натиҷаи бархӯрди мошини сабукравии муҳоҷирони тоҷик ба мошини боркаш рух дода, 3 нафар ҳалок ва 1 нафар сахт маҷрӯҳ шуданд. аз ин ҷавонон Очилдиев Холбой Файзуллоевич, соли таваллудаш 2002, зодаи ноҳияи Носири Хесрав, Шукуров Садирдин Ёрибекович, 1977, ноҳияи шаҳри Тус, Зиёдалиев Аббосҷон Мақсудович, 2002, ноҳияи Носири Хесрав, Сангаков Садурдин Наҷмиддинович, 2002, ноҳияи Рашт ном бурда мешавад. маълум нест кадоме аз ин 4 нафар зинда мондаанд. гуфтанист дар 6 моҳи соли 2022 аз Русия ба Тоҷикистон ҷасади беш аз 480 шаҳрванди Тоҷикистонро оварданд, аммо ҳукумати кишвар ба хусус раис ҷумҳур Эмомалӣ Раҳмон ҳеҷ кӯмак ва ҳатто ҳамдардие ба наздикони ин шаҳрвандони ғарибаш, ки буҷаи Тоҷикистонро мечархонанд, накардааст. ба гузориши хабаргузории Ховар, мақомоти Тоҷикистон аз рӯзи 26 август маҳдудиятҳои коронавирус дар марзи кишварро дубора ҷорӣ кардаанд. дар хабар гуфта шудааст, ки баъди расидан ҳама бояд натиҷаи ташхис ё шаҳодатномаи эмкунӣ бар зидди COVID-19-ро пешниҳод кунанд. тавре зикр гардид, чораҳои нав дар робита ба афзоиши ҳолатҳои сирояти коронавирус дар кишвар ҷорӣ карда шуданд. дар Тоҷикистон тибқи маълумоти расмии Вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии кишвар аз моҳи феврали соли 2022 то ҳол ягон ҳолати гирифторӣ ба коронавирус ба қайд гирифта нашудааст.
дастаи мунтахаби наврасонӣ то 16 солаи Тоҷикистон дар мусобиқаи байналмилалӣ бахшида ба хотираи Мираброр Усмонов дар Тошканд мақоми аз ҳама охиринро касб кард. Бино ба иттилои маркази матбуоти Федератсиони футболи Тоҷикистон, мунтахаби наврасонӣ то 16 солаи Ҷумҳурии Тоҷикистон таҳти раҳбарии сармураббӣ Раҳматулло Файзуллоев дар шаҳри Тошканд 3 бозӣ анҷом дода, аз ҳама бозиҳо аз рақибон шикаст хӯрд. Бозӣ бо дастаи мунтахаби Ҷопон 0-2 ба фоидаи Ҷопон тамом шуд. Бо мунтахаби Эрон 1-2 ба фоидаи рақиб ва бо мунтахаби Ӯзбекистон низ бозӣ 0-5 ба фоидаи дастаи мизбон тамом шуд. Барандаи ёдбуди Мираброр Усмонов дар Тошканд бо 7 имтиёз тими мунтахаби наврасони то 16 солаи Ӯзбекистон дониста шуд.